Фаррухӣ Неъмат. Зиндагӣ сахт аст. Боз лаҳзаи сахттаринаш набудани модар аст. Вақте ки аз бари модар дур мегардӣ, вақте ки ғариб мегардӣ, вақте ки бемор мешавию дасте болои сарат намеояд, танҳоии худро ҳис месозӣ, пас бидон, ки модарат ҳамроҳи ту нест. Агар модарҷон ҳамроҳи мову шумо бошад, мо ягон вақт бо ягон мушкилот рӯбарӯ намегардем. Модар фарде ҳаст, ки ҳамаи мушкилоти моро ҳал месозад. Як шеъре мегӯям, даркаш месозад нафарҳое, ки бемодаранд, нафарҳое, ки дуои модар ҳамроҳашон нест, нафарҳое, ки садои модар дар гӯшашон нест, нафарҳое, ки рӯзашон бемодар мисли шаб аст, шабашон ситора надорад. Гулҳои биҳиштӣ соябонат, оча, 100 даста ситора армуғонат, оча. Дигар чӣ касе чашм бароҳам бошад, қурбони нигоҳи меҳрабонат, оча. Даркаш месозад нафаре, ки модар надорад.